ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар шаҳри ваҳдат пушти ҳайкали модарда ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри душанбе, дар ин ҷо KFC, аз ин тараф бошад чорраҳаи файзобод, худи ҳайкали модар ва аз ин тараф роҳ ба сӯи стансия. хонаи фурӯши имрӯзамон дар пушти ҳайкали модар ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. дар ин ҷо масҷиди ҷумъахонӣ, Садиқи Нилуфар, мактаби Тиришкова ва бозорчаи Гулистон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 9-ум ошӯнаи Манҳамин бинои 9 ошӯнага ҷойгир аст. Техпаспорт дорад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, дута духонагаи фурӯшӣ. иш 69 метри квадрат мебошад, иш бошад 66 метри квадрати. дӯстони азиз, духонага 69 метри квадрати, 9 ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошӯна иборат аст. бо таъмири нав ва замонавӣ таъмир мебошад. ба даст таъмир ҳеҷ кас накардаги нест. худи бинои бениҳоят босифат аст дӯстони азиз. бо хишти пухта бардоштагиан, лифт дорад, техпаспорт дорад, канализатсияи алоҳида, пайваст кардагӣ бо барқи оби доимӣ таъмин мебошад. нархи ин хона 470 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои амиқ. дӯстони азиз, рассрочка метиан 80% пули хонаро пеш пардохт мекунед, 20% боқӣ мондаро дар муддати то 4 моҳа меспоред. дӯстони азиз, дар ҳолате ки шумо пули хонаро, ҳамаи пули хонаро нақдӣ меспоред як бора, нархи хона албатта ки савдо мешавад. марҳамат, наворумона шурӯъ мекунем. даромадгоҳи хона мебошад. дӯстони азиз, роҳраваз дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дӯстони азиз, дар ин ҷо дуюм ҳуҷра, ва ин бошад ошхона. дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаби Тиришкова, Садиқи Нилуфар, масҷид, бозорчаи Гулистон, супермаркети Бияк, ҳайкали модар, KFC, беморхонаи марказӣ ва ғайра. ин бошад ҳамон. дӯстони азиз, ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. мегузарем ба дуюм хонаи духонага. дӯстони азиз, ин хона аллакай 66 метри квадрат мебошад. дӯстони гиромӣ, таъмираш бениҳоят таъмири зебо, даромадгоҳ аст. дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом, ду ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. як тирезаи хона тарафи пеши биноро нигоҳ мекунад. Манҳамин Садиқи Нилуфар мебошад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин бошад ошхона. нархи ин хона бошад 460 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калом ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигарабон.